ҷаҳони мо он қадар равшан нест ки мо фикр мекунем, гарчанд ки илм ҳама зуҳуроти мистикӣ ва дигар ба монанди ҳамин чизҳоро инкор мекунад. ҳолатҳое ҳастанд ки мавҷудоти гуногуни олами дигар ба камера гирифта мешавад, масалан арвоҳ, девҳо, фариштагон ва ба монанди ҳамин чизҳо. ба таваҷҷӯҳи шумо навъҳои даҳшатбореро пешкаш менамоем ки касе онҳоро шарҳ дода наметавонад. дар шаршараи Ледиче дар Португалия як саёҳ тавонист дар телефони худ як чеҳраи аҷиби одамшаклеро аксбардорӣ кунад. Видео дар Португалия паҳн шуда буд ва хеле муҳокима карданд ӯро. Зан, шаршара ва табиати зебои атрофро ба навор мегирифт. Ногаҳон бевосита аз зери об марде пайдо мешавад ки то камараш белибос буд. Вай истода ба зан менигарад. Баъд зуд ба ягон ҷо парвоз кардан нопадид мешавад. Саёҳ аз дидааш хеле тарсид ва дарҳол ба хадамоти наҷот муроҷиат кард. ӯ ба он бовар буд ки мард ғарқ шудааст. наҷотдиҳандагон чанд рӯз ин мардро ҷустуҷӯ карданд, аммо чизе наёфтанд. баъдтар ин зан ин наворро дар интернет нашр кард. тамошобинон ба навиштан шурӯъ карданд ки ин як рӯҳи як марди қотили маҳаллӣ будааст. дар он дарё бо сабабҳои номаълум одамони зиёде ба об ғарқ мешуданд. гумон меравад ки ӯ қайиқҳоро аз зери об баромада чапа карда одамонро дар ин дарёи пурталотум ғарқ мекардааст. хуб дӯстони азиз, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Дар комментария нависед. дар Ҳиндустон дар комбинати гӯшти ҳодисаи даҳшатангезе рӯй дод. Гӯшти барзагови нав кушташуда гӯё аз нав зинда шуда ҷаҳидан гирифт. Коргарони корхона аз дидани ин ба ваҳшат афтоданд. ҳама дод зада аз ин ҷо гурехтанд. Фақат ҷасуртарин одам натарсид, наздиктар омад ва камераи телефонашро бароварда ин ҳодисаро ба навор гирифт. дар давоми якчанд сония гӯшт албатта ки аз ҳаракат монд. Коргарон бовар доштанд ки вайро ягон қувваи дигар аз олами дигар дар вуҷудаш даромада бошад ва муддати дароз аст ки даст расондан ба ягон гӯшт метарсиданд. ин коргаронро фаҳмиданд мешавад. охир дар давоми тамоми солҳои кориашон дар комбинати гӯшт ягон бор ин гуна ҳодисаро надида буданд. дар воқеъ ин метавонад бо гӯште ки тару тоза кушта шуда бошад рӯй диҳад. гап дар сари он аст ки нугҳои раги асаб дар гӯшти тару тоза чанд муддат ҳанӯз кор карда импулс мефиристад. аз ин сабаб гӯшти мурдаи тоза баъзан вақт ба ҳаракат медарояд. бачадони сунъӣ баъди бо муваффақият гузарондани таҷрибаҳо бо барраҳо барои истифода дар кӯдакони бармаҳал таваллудшуда тайёр карда мешавад, яъне барои кӯдаконе ки пеш аз муҳлат таваллуд мешаванд. ин як батни сунъии таҷрибавӣ буд ки аз ҷониби олимони институти тадқиқотии Филаделфия сохта шудааст. ин имкон дод ки ҳаёти барраҳое ки барои ҳаёти мӯътадил хеле барвақт таваллуд шуданд наҷот дода шаванд. ин муддат тақрибан ба ҳафтаи 23-ми ҳомиладории инсон рост меояд. бачадони сунъӣ аз уддаи вазифааш хеле хуб баромад. барраҳо дар он давоми 3 ҳафта нашъунамо инкишоф ва пашму пӯшонданро давом доданд. ин инкишофи мӯътадили майнаи онҳо дар сатҳи гӯё дар дохили модари худ инкишоф меёфтанд. аз ин рӯ ҳоло саволе ба миён омадааст ки бачадони сунъӣ мустақиман ба одамон истифода бурда мешавад ё ин ки не? комментарияда бародарон нависед. вақтҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои аҷиби сайругашти дарахтон бештар пайдо мешавад. одамон аз гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон ин падидаҳои пурасрор зинда шудани дарахтонро мушоҳида карданд. дар ин кадрҳо шумо мебинед ки чӣ гуна дарахтон бо решаҳои худ ҳаракат мекунанд ва заминро бурида роҳ мераванд. чунин манзара албатта хеле даҳшатовар аст ва маълум нест ки чӣ гуна ин имконпазир аст. аксари тамошобинон ин видеоҳоро сохта шумориданд, аммо буданд касоне ки ба ин падидаҳои ғайриоддӣ бовар мекарданд. онҳо баъзе афсонаҳоро дар бораи сайругашти дарахтони антропоморфӣ оварданд. дар матнҳои ин текст гуфта мешавад ки ин гуна мавҷудот барои ҳифзи бародарони заминии худ табиатро муҳофизат мекунанд. дар табиат дар ҳақиқат ҳам дарахтоне ки роҳ мегарданд вуҷуд доранд. онҳоро хурмоҳои пиёдагард меноманд ва онҳо дар ҷангалҳои тропикӣ Эквадор мерӯянд. албатта онҳо хеле суст қадам мезананд. инак дар як рӯз ин гуна дарахт ҳамагӣ 2 ё 3 сантиметр ҳаракат карда метавонад. ин бори дигар ба мо шаҳодат медиҳад ки табиат қодир аст ки ҳодисаҳои аз ҳама аҷоибтаринро ба вуҷуд оварад. дар интернет наворҳои даҳшатовар пайдо шуд. дар он мошини Тесла шабона аз наздики қабристон мегузашт ва дар дисплеи ӯ силуэти одамон дар паҳлӯи мошин пайдо мешаванд ва нопадид мешаванд. вақте ки мошин дар қабристон меистад, дар беруни тирезаи ӯ танҳо сангҳои қабрро дидан мумкин асту тамом, дар он ҷо ягон одам нест. дар ин видео ба гӯш мерасад ки мусофирони мошин асабонӣ шуда ҳар гуна ҷумлаҳои бад қабеҳ мегӯянд ва мегӯянд ки ин чист. What the is that? Oh no. No. Get in the
вақте ки силуэти одамон ҳаракаткунанда дар экран пайдо мешавад ва нопадид мешаванд, ҳамзамон якбора зиёд мешаванд, гӯё ки ба ин мошин ҳамла карда истода бошанд. Аммо онҳо ҳамон тавре ки ногаҳон пайдо шуданд ва боз ҳамин тавр ногаҳон нопадид шуданд. муаллифи видео иддао дорад ки вай дар Tesla ба ҳайси муҳандис кор мекунад ва он чизе ки дар экран рӯй медиҳад шӯхӣ нест ва аз ҷониби барномасозон махсус сохта нашудааст. ӯ ҳамчунин мегӯяд ки ин бо далели номҳои рӯи сангҳои қабр хатогӣ тасодуфӣ буда наметавонад, зеро дар акси ҳол ин одамони кӯчак дар экран ҳаракат намекарданд. мошинҳои Tesla бо бисёр сенсорҳо муҷаҳҳаз шуданд, аз ҷумла камераҳо, радарҳо ва сенсорҳои ултрасадо, ки ба он кӯмак мекунад ки объектҳоеро дар атрофи мошин муайян ва пайдо карда шавад. хуб бародарони азиз, шумо дар ин бораҳо чӣ фикр доред?